Ассалому алайкум, хуш омадем ба YouTube канали Маъмур Азия. 31 март дар молбозори Ҳоҷи Шариф ба навор мегирем гови гусаладор, биққа ва биққача, молҳои майда. Ин молҳо Ленинобод омодагӣ. Ҳози майда-майда нархоша мефаҳмем. Ина гови гусаладор, гов Ленинобод овардагӣ, на? Молҳо беҳад хуб. Ина бинед. Гусалаш кадом? Ина гусалаш. Рафтем, почаша мебинем. Ина гов гусаладор 15 000 меган. Бозор чанд кард вая? 14 000 кард. Ина гов гусаладор чанд ҳазор кард ира? Бозор бозор 8 000 карда иста. Соҳибиш чанд мегирад? Ира гусалаш ку? Амина? Ҳамиша? Ина гусалаш. Ина бозор 7 000 кард мега. Ина гов гусаладор савдо шид 14 000 да. Бози гусалаша мебинем. Ина гусалаш. Диден? 14 000 савдо шид, гирифт, рафт. Ина гови гусаладор 11 000 мега. Ина гусалачаш. Гусалачаш модай буқачай? Модай. Ина муомила дора, 11 000 мега. Ибрашка чанд пул шид? Чанд шуд? 15 000 муомила дора. Гусалачаш модай буқай? Буқача. Бозор чанд кард? Бозор 12 000 кард. Ина гови гусаладор 21 000 мега. Бозор 19 000 кард. Бинед. Ина братчика, бачаҳо, як ғариб дам салом гӯ. Моҳи шарифи Рамазон худия табрик кун. Ина. Ина гови гусаладор 25 000 мегӯянд. Бозор 19 000 кард. Ина гусалачаш. Соҳибиш мега саҳар бега 15 та шир. Ина гови гусаладор 11 000 мега. Бозор 9 000 кард. Саҳар бега чанд шир? 10 литр шир мега соҳибуш. Ина бине. Ина гови гусаладор 11 000 мега. Ина гусалачаш. Бозор 9 000 кард. Чанд пул мегӯям барача вай хати? 800 сомон, а? О. Шид. Ё савдо шида? Чанди савдо шид? 1450, а? Буза чи буза? Ай шумо нест, а? Ино дӯстони азиз бинен бизо айсор буда. 2,5 ҳазор мега. Бозор чанди кард? Бозор чанди кард? Ҳар хел 2000, 2,5. Бозор 2000 ҳар хел мега. Калону майда. Ина бинен. Беҳад хуб. Тон диде. Ина молҳои майда беҳад хуб. 1700 сомон мега. Бозор чанди кард? Бозор нечидан қилдака? 1,5 миң сомондан, а? 1,5 ҳазори кард мега бозор. Ина. Ку таға кадомша гирифтӣ? Буза гирифтам. Чандта да гирифтӣ буза? 1300. 1300? Беҳад. Салом. Бачаҳои ғариб. Моҳи шариф Рамазон қатӣ. Салом, моҳи шариф Рамазон муборак. Лайка биҷиқем. Лайка ҷиқем бачаҳо. Комментар якта якта комментар монем. Барои пешравӣ ко. Иншаллоҳ мехӯрем. Всё ина. 2,5 ҳазор як гӯспандон. Бозор чанди кард? Бозор 2000. Инами оча бача? Ҳа? Ина бине дигариёша чӣ? 1,5 ҳазор, а? Беҳад хуб вообще. Мол арзон шуда. Мол арзон шуда ака? О, мол бисёр шуда арзон. Халак пухт. Ина бине дӯстони азиз, 1000 сумӣ мега. Бозор чанди кард? 1100 сумӣ меган. Ина беҳад хуб. Бине дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз бине барачо 1000 сумӣ мега. Бозорчо мега. Камолдин акара. Я нархоша гав зан ака? Нархош чанди камолдин. Нами чанди мегиям ёша? Ҳамаш як ҷо чанди. Ҳафта неме. 3 кило ясм бор барака. Барака? Ҳафта неме де, ҳоҷа. Биё брачка, нархоша гав зан чанди? Ҳафта неме. 750 сомон я? Бозор 500 када? Ина дӯстони азиз буқа 14 000 кард. Соҳибиш 14 000 мега, бозор 11 000 кард. Ина бинед дӯсто. Абай олим ака. Таға чанд пул шадӣ? 13 000. Бозор чанд кард? 11. А брачка чанд шид буқачо? Ҳардуш 28 000. Бозор чанд кард? 24,5. Ина буқа 14 000 мега. Бозор 13 200 кард. Ина беҳад хуб. Ина 28 000 мега буқа. Бозор 24 кард. Беҳад хуб. Иша чанд пул ака? 10,500. 10,500. Бозор чанд кард? Бозор карда. 10,500 бозор кайста? 12 000 мега ина. Ина дӯстони азиз, якумаш, ина дуюмаш 26 000 мега. Надода хушон. Беҳад хуб буқачо. Беҳтарин. Ина буқа дӯстони азиз бинед 19 000 мега. Бозор 18 500 кард. Кило баркаш 38 000 мега, 38 сомон надодак. Ина беҳад хуб. Иша намедон чанд пула иша? 19 та ишама. Ина дӯстони азиз 16 ҳазор мегӯям. Бозор оли ҳеч накарда. Ина бинед дӯсто. Ина дӯстони азиз буқа 23 ҳазор мегӯям. Бозор 20 ҳазор кард. Беҳад хуб. Ина дӯсто. Ина дӯстони азиз 19 ҳазор мегӯям. Ина дӯстони азиз буқа чанд пул гуфтӣ братишка? Ина 19 мегем, бозор 16 16 ним кестан. 19 ҳазор мега, бозор 16 16 ним мега. 16 на контур харидора 16. Кадра вайрон мекунад. Канал чи Мамуразе. Мамуразе. Ами ти Мамуразе. Эй, подписчики? О, баба, чали. Сази охи? Кадым, кадым. Кади соб сумон. О, 23 ҳазор. Ма подписчик. Ина бақава чо бақай калон. Раис ина чанд теси раис? Раис? Бозор чанд кесай? Бозор чанд кас? Я бақай алай калон. Таға бозор чанд кас? Бозор. Ҳар чи бега. Пеш дамё бинанад. Я честе. Ина дӯстони азиз буқа 15 ҳазор мегӯям, муомила дора. Тағая бачаҳои ғариб даам салом ге. Саломат бошед. Моҳи шариф Рамазон табрик куне я. Моҳи Рамазони шариф ба ҳамая табрик мекунем ватандорои худамона. Инчунин ана мана ин бозори шаҳри Қурғонтепа ва Ҳоҷи Шариф да мол бозор. Мол бозори Ҳоҷи Шариф ба беҳтарин бозор аст. Молҳо бисёр а имрӯз. Ин ҷумъа бениҳоят мол бисёр даромад, нарх ҳам дастрас аст. Мардум хеле кори савоб карда истоданд. Рамазон гуфтанд хеле арзон фурӯхта истоданд. Беҳад хуб, беҳад хуб. Ташаккур зиёд. Ина дӯстони азиз буқа 16 ҳазор мегирам, муомила дора. Ина бине. Ина дӯстони азиз 15 ҳазор мега. Бозор чанд кард тақа? Бозор чи накард, ҷо бастагӣ набур. Ҳоли бозори чи накард? Набур омада. Ина деҳқони ав тақа худ. Ина деҳқон. Моли деҳқон. Ина дӯстони азиз 13 ҳазор мега, муомила дора. Ина дӯстони азиз 11 ҳазор мега, муомила дора. Ина дӯстони азиз буқачо якумаш, дуюмаш 25 ҳазор да надода. Ай 25 боло мега нархиша. Беҳад хуб. Бине. Ина дӯстони азиз 13 ҳазор мега, муомила дора. Бинен, тамошо кунед. Ина буқачо 7,5 ҳазор мега, муомила дора. Имрӯз беҳад молҳо бисёр моҳи шарифи Рамазон да. Ина дӯстони азиз буқача 8 ҳазор мега, муомила дора. Тағай чанд пул мегӣ? Ҳамиша? Ина дӯстони азиз 78 7800 сомон савдо шид. Бинем дӯстони азиз. Кадомша? Ина дӯстони азиз иша 73 савдо шид. Ина дӯстони азиз як бори дига бинем. 7300 иш савдо шид. Ини буқачаи алла 7800. Беҳад хуб. Ина дӯстони азиз буқача 5,5 мега муомила дора. Ина дӯстони азиз 5,5 ҳазор мега муомила дора. Бозор 4800 кард. Ина дӯстони азиз буқача 4,5 ҳазор меган. Бозор 3800 кард. Ина дӯстони азиз, гусалачои ғуноҷин 4500 мега. Иша 4800. Брачка чанди шуди ё? 4500. Бозор чанд кард? Ҳар душа 8 кард. Ина дӯстони азиз, ғуноҷино 5500 мега. Бозор 4900 кард. Ина дӯстони азиз, 3400 мега. Бозор 3000 кард. Рашка ё чанди шид? Чанди шид ё? Иша 9000 мега, уша 7000. Бозор чанди кард? Бозор чанди кард? Ҳар душа 13000. Ина як бор дига бинед дӯстон. Дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз, 6000 мега. Бозор ҳар хел мега. Ина бинед. Ина дӯстони азиз, гусалачаи ғуноҷин 7000 мега, муомила доранд. Я бачаи ғариб салом. Ҳамата салом. Лайк бизане, бачаҳоро падари накунед, падешка кунед. Обод боше, барори кор ҳамата. Ба пешравии кор як таи комментария моне. Комментарияра ҳаётон набуред. Шид.